Course.com. ассалому алайкум дӯстон азизон, ҳамдиёрони азиз ва ҳаводорони барномаи зина ба зина. Хушомадед мегӯям шуморо ба саҳифаи ма, ба канали ма ёки ба истилоҳ. Ва бисёре хоҳиш карданд ки имрӯз устод барои мо аз мисолу масъала ё ин ки аз инон ҳолимон ва барои мо мафҳуми маорифа ба мо бирасон. яъне дар бораи маориф менависӣ, гап мезанӣ, ё ин ки маҷалао мақолаода мемонӣ, аммо бисёри мо аз ҳама мафҳум, яъне аз калимаи маориф ҳеҷ огоҳие надорем. худ маориф чист? Албатта маориф соҳаи маърифата мегӯянд, аммо соҳае ки дар ӯ таълиму тарбия аст. И худ аз калимаи маърифат гирифта шудааст ва дар бораи таълиму тарбия, дар бораи тадрис, пешрафтан, илмомӯзӣ, ҳамаи ҳамира дар маҷмӯъ маориф мегӯянд. вақте ки мо гап дар бораи маориф меравад, маорифи худ як ширинӣ аст. дар мавзӯи пешам гап зада будем, аммо имрӯз бояд муфассалтар бирасонам барои ҳар яки шумо ки маориф як соҳае аст, як шохае ҳаст ки асли давлатдорӣ аст. Масалан, як давлати аслан умуман як давлат аз шохаҳо иборат аст. Масалан, девон дорад, ё ин ки вазоратҳо дорад, вазорати мудофиа, вазорати корҳои дохила, вазорати корҳои хориҷа, ҳамаи аммо асли пояи асли як давлат ин худ час вазорати маориф аст. Яъне барои таълиму тарбияу барои ба истилоҳ мегӯянд барои кадр тайёр кардани ҳаму дилхоҳ вазорату дилхоҳ корхонаҳо аст. ана дар ҳамин мавзӯъ як чи аз ҳам муҳимша расонданем, ҳаму давлатҳои ҳаму ё ин ки кишварҳои умуман як ҷумҳурие ки рӯ ба маориф ки овард, имрӯз мо албатта натиҷаша ҳамаи худмон дида истодаем. Масалан, аз таърихи башар бигирем, вақте ки ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ба хотима расид, ки асли ҷангкардагони ки буданд олмониё буданд, яъне ба истилоҳ олмонии фашисти замоне гузашта буд ва онҳо як бора ба маориф оварданд ва имрӯз бибинед яке аз маорифи беҳтарина доранд. олмониё яъне ки немисо мегӯянд. олмони яъне ба истилоҳи тоҷика немис мегӯянд онҳоро. ана ҳамин аст ки бояд шумо бидонед ки вақте ки ба маориф рӯй меорӣ, ба як дубайтаи тоҷикӣ ҳам ҳаст ки мега ки гар бихоҳӣ давлати масалан устувор рӯй ба маориф, рӯй ба мактаб биёр. ҳамин гуна гапҳо аст дар миёни мардуми мо. ва ба ҳамин хотир мо мерасонем имрӯз ки маориф, маърифат як шуъур, мағз ин асли як ҷомеа аст ва асли як инсоният, асли як шахсият аст. вақте ки як инсон воқеатан ҳақиқатан ҳам ки рӯ ба маориф овард, яъне мутолиаи китоб кард, аз пайи дониш шид, аз пайи илм шид, албатта як шахсияти бонуфуз, як шахсияти ба ҳайсият ба обрӯ мешавад дар ҷомеа ва ҳамзамон ӯ ҷомеа худаш ҷомеаи пешрафт ва ҷомеаи бонуфуз мегардад. бозам як ба ҳайси мисол меорам ки бидонем ки якум соҳаи маориф имрӯз дар таҳти ҳисоб ё ин ки дар омор мегиранд, ин давлати яке аз давлатҳои аврупоӣ аст ва дуюм давлаташ ин давлати ҷопон аст, яъне бо истилоҳ япония мегӯянд, ки мо медонем ки япония дар як ҷазира қарор дорад ва бибинед хонаҳои баланди ӯ, ё ин ки мошинҳои хуб, ё ин ки технология ки онҳо имрӯз коркард мекунанд мебароранд ба мисли ина компютеру, телефону дигараш, ин ҳамааш маҳз аз ҳамин соҳаи маорифшон вобаста дорад ки соҳаи маорифи бақувват доранд ва низ пешрафта шуданд. имрӯз мо ки соҳаи маорифмонро ки бақувват кунем, хусусан барои ҷавонон дахл дорад ки имрӯз тамоми шароит барои мо муҳайёст. дигар наметавонӣ ки баҳона бикунӣ. ина дар гузашта масалан мегуфтанд мо надорем имконияти як китоб хондана, мутолиара, надорем имконияти як чира дидана. имрӯз дигар дар асри 21 имрӯз парвози илм аст ба фазои беохир. яъне вақте ки имрӯз телефону компютера дар даст дорӣ, зер мекунӣ кадом илми маҳқулат, илми риёзӣ, илми нуҷум, илми фиқҳ, тиб, тамоми илмҳо аллакай дар сомонаи иҷтимоӣ ҳаст. буфорота мутолиаша мебинӣ, буфорота тамошо, хондан, гӯш кардан, ҳатто сабтӣ ҳам ҳаст. яъне ки агар бехуш бошӣ метавонӣ дар гӯшат бимонӣ, гӯш бикунӣ бо диққат.
ҳамуро аҳамият бидӣ, таваҷҷӯҳ кунӣ ва аз пай илми ҳаму бишавӣ. Илме ки албатта илми дилхоҳе ки ба худ ва умуман ба ҳар як шахс ки ӯ маъқул аст. ин буд мо дар ин бора расондем. Албатта мавзӯе ки мо гузошта будем, дар мавзӯи гузашта бисёре хондем, яъне комментариёти шуморо хондем ва аз шумо бисёре гуфтанд ки воқеан ҳам дуруст ки мо бояд аз зинаи аввал, яъне аз аввал риёзиро ки сар кардем, мо намехоҳем аз формулаву ай дигар чизаша бифаҳмем. Мехоҳем ки аввал сарчашмаи ҳамаи риёзиёта, ки риёзӣ аз чӣ шурӯъ мешавад? Аз ҳамун системаҳои ҳисоб, аз ададҳои натуралӣ ва баъдан ҷамъу тарҳу зарбу тақсиму ба дараҷа бардоштану аз таҳти реша баровардан аст. Албатта дар мавзӯи оянда худо хоҳад ма дар ин бора як мавзӯи хубе омода кардаем ки нишонтон бутум чӣ гуна бо ададҳои натуралӣ кор карда мешавад ва дар давоми ададҳои натуралӣ ададҳои рационалӣ ҳастанд ва дигар ададҳо ҳастанд. Иам маҳз дар худи ҳамин соҳаи маориф медорад. Барои чӣ мо маориф гуфтем? Барои чӣ агар ки мо рӯ биёрем ба ин соҳа яъне ки сарчашмаи асли як банда ё як шахсият, як фард, як ҷомеа, албатта бо фаҳм, бо дарк ва бо тафаккур мегардем ва ҳамзамон бо тафаккуру бо мафкуру ва бо ҳайсияту обрӯ мегардад. Маҳз ҳамин соҳаи маориф аст ки имрӯз ба бисёриҳо аҳамият метиҳем ки яъне ки таваҷҷӯҳ мекунем он қадар аҳамияте надоранд ба ин соҳа, ба хотире ки шояд ки нафаҳмиданд, шояд ки ба дурустӣ онҳоро нарасонданд. Ин аст ки кам кам барои шумо мо ҳамчун як ғизои маънавӣ, чун инсоният ба 3 ё ки 4 намуд ғизо эҳтиёҷ дорад. Аз он ҷумла ғизои маънавӣ аст. Агар ки масалан ташна бимонем, барои мо ғизо яъне ки ҳамчун об лозим аст. Баъдан барои мо хӯрдан лозим аст ва баъд хоб кардан. Вақте ки бадани мо монда мешавад, чӣ яъне ғизост, яъне бар истироҳат, хоб кардан. Ва ин яке аз ғизоҳои маъдании аслӣ аст ки ин ғизои масалан мутолиа, яъне ки ғизои маъданӣ, маънавӣ, хондану навиштану фаҳмидану дарк кардан аст. И барои шумо бояд мо барасонем. Гарчанде мо барномаҳомона кам мегзарем ки вақташ уха зиёде нест, аммо дар ин мухтасар мо кӯшиш мекунем муфассалтар барои шумо барасонем, то ин ки яку шумо фаҳму дарк дошта бошед аз ин соҳа. Хоб, албатта бо як ду байтаи устод Абдулло Ҷафарудакӣ қити хотима меросем барномаро. Мегӯянд, мефармояд падар бузурги мо ки донишан дар дил чароғи равшан аст ва аз ҳама бад дар тани ту ҷавшан аст. Албатта биёед агар не ҳама каса сайю кӯшишу харҷ намоем, рӯ ба маориф берем ва барои алал хусус барои ҳар яки худи мо як зиндагии шоистаю арзандаву ва замонавӣ яъне ки муҳайё кунем ва ҷомеаи худмона, давлати худмона, ҷумҳурии худмона дар арсаи байналмилалӣ, дар арсаи ҷаҳонӣ чуноне ки падарбузургои мо карда буданд ба мисли Рӯдакиву, Синову, Хайёму дигар бузургои мо, имрӯз мо метавонем ҳамин корро бикунем, чун аз мо вобаста аст. Ва як нуқтаи назар аст ки ҳар чиро ки бикорӣ ҳамуро мегирӣ. Биётон имрӯз мо як чиро бикорем, як некӣ, як умедеро ки фардо ҳам худмон, ҳам насли мо аз ӯ бархурдору ва яъне ки бигиранд ва пеш баранд. Сиҳати, саломатӣ ҳар яки шуморо хоҳонем ва то барномаҳои оянда. Саломат бошед. renderforce.com